савол ҳамин ки мо 4 фарзанд, 2 бародари калонӣ студент, падарам аз дунё гузаштагӣ, лекин шароити закоти мол додан дорем. 2 бародарам ноболиғ, якташ 4 сола, якташ 12 сола. Мо 2 студент кор намкунем. мағозаи худамо ҳаст, модарам кор мекунам, ман кам ёрдам медиҳам, лекин кор намкунам, ман намехонам. Мова ҷоизми вай закот додан ба? Ман шунида будам ки масалан мумкин не барои фарзандош шояд хӯронданаш такор. агар моли касе мана ҳозир муфтиёти Тоҷикистон 36 000 сомон муайян кардиян, яъне ба 36 000 сомон расад. Аслан 85 грамм тилло ҳаст, яъне ба миқдори 85 грамм тилло. 85 грамм тиллоя ҳар ки ҳар хел ҳисоб кардагӣ аст. шояд ино бо тиллои арзонтар ҳисоб кардан. яъне агар молатон 36 000 сомон пули алоҳида дошта бошед, пули нақд, ё ин ки ба 36 000 сомонина муносиб бор доред дар мағоза барои фурӯш ва барои ҳосил кардани ин қадар мол 1 сол сипарӣ шуда бошад, 1 сол гузашта бошад, вале закот ҳаст. агарчанде ки аҳли оила зиёд бошад, агар зиёд бошаду сарфу хароҷот шуда аз 36 000 масалан фуромада бошад ба 35 000, дар ин ҳолат нест. яъне ки аз ҳоҷати аҳли хонавода зиёдатӣ карда ба 36 000 сомон баромада бошад, 900 сомон закот медиҳад дар 1 сол 1 маротиба. ӯ аллоҳ таоло зиёд мекунад гашта. то имсол аллакай бинед ки аз 100 000 сомон ё аз 500 000 сомон закот медиҳад.